ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар Ленинград ноҳияи Рудакида ҷойгир мебошад. Аз ин тараф гардиши Ленинград болотар гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мост 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 8 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар 7 ошёнаш ҷойгир аст. Дар бино лифт ҳаст дӯстони гиромӣ, айни замон таъмири подъездҳо идома доранд ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 3 хонага мебошад бо масоҳати 67 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 8 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нест. Хонаи нав аст дӯстони азиз. Коридори хона, ҳоҷатхона бо ҳаммом ва ошхона низ тёпли пол дорад дӯстони азиз. Ошхона треза дорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳи хона бошад дӯстони азиз. Прихожа, роҳрав аст. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ошхона ва дар ин ҷо бошад ҳаммому ҳоҷатхона. Аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷра дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, ин фақат дар навор каме мегад мекунад. Дар асл ягон хел мегаткунӣ нест. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, аҳамияти ки дар хона отопление ҳаст. Отопление кардаги отопление барқӣ мебошад. Марҳамат. Трезои хона мекунад. Дар наздикии хона бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград, мактаб, боғчаи кӯдакона, коллеҷи тиббӣ ва масҷид қарор дорад дӯстони азиз. ин бошад охир он, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Системаи вентилятсия дорад. ва дар ин ҷо бошад ошхона дӯстони азиз. Ман ҳамин переключатели тёпли пол. Бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкил нест. Такси, маршрутка, автобус ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи Рудакӣ зиёд мебошад. ин ҳамон системаи вентилятсия дорад. фишори об баланд аст. Хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ва ин ҳоҷатхона ҳамин системаи вентилятсия дорад. боз як чизи дигарро хотиррасон мекунем дӯстони азиз. соҳиби ин хона 1 сола кафолат метиҳанд ҳам ба монтажи барқи хона, ҳам ба сантехникии хона дӯстони азиз. аз ҳамин ҳар ду чиз агар ягон хел мушкилӣ ёки проблема шавад, усто мебиёд ройгон таъмир мекунад дӯстони азиз. ҳам ба сантехникӣ, ҳам ба монтажи барқ 1 сола кафолат аст. акнун гап мезанем моҳиди нарх. нархи хона бошад 595 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. соҳиби ин хона барои таъмири ҳамин хона маблағи зиёд сарф кардагианд дӯстони азиз. барои ҳамин марҳамат, бениҳоят хонаи зебову замонавӣ мебошад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои дар кори қарор дорад. худи биноям дар назди роҳи калон ҷойгир аст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.